салому дуруд дӯстон. 3 автогол дар 36 дақиқа, сейви массажисти даста, зарбаи аҷиби ҷаримавӣ ва якбора иҷро гардидани 2 аут. Агар ба шумо ин лаҳзаҳо ҷолиб тофта бошанд, марҳамат, идомаи видеоро тамошо кунед. Вале пеш аз сар кардан, лайк мондан ва обуна шуданро аз ёд набароред, то бифаҳмем ки заҳматҳоямон беҳуда нест. ин видео бо сарпарасти як X сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз сомми кушоvu канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама, бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood. маълумотҳои зарура дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз аути аҷиби бозингарони Реал оғоз мекунем. дар бози зидди Алмерия Фабио Коэнтрау ва Хамес Родригес яктубӣ ба даст оварданд ва аутро баробар иҷро карданд. аҷиб аст ки чӣ тавр онҳо якдигарро надиданд, вале партофти баробари онҳо хело зебо метовад. ин бошад лаҳзае аст ки шояд аввалин бор дар таърих рух додааст. бозии дӯстона байни мунтахабҳои занонаи Амрико ва Зеландияи нав набояд ягон бозии фарқкунанда мешуд, зеро амрикоиҳо 100% фаворит ба ҳисоб мерафтанд. вале ҳимоятгари зеландӣ Микала Мур ин рақобатро ба тамоми ҷаҳон машҳур кард, зеро ӯ дар 36 дақиқаи бозӣ тавонист 3 гол занад, рости ба дарвозаи рақибон неву ба дарвозаи худ. хоби даҳшати Мур дар дақиқаи панҷум сар шуд. Микала хост садди роҳи партофти рақибон шавад, вале ба ҷои ин тӯбро ба дарвозаи худ равон кард. автоголи дуюм пас аз 1 дақиқа. футболбози амрикоӣ ба тӯб расид, вале он баъди расиш ба сари Мур вориди дарвоза гардид. ана пас аз автоголи сеюм бошад, сармураббӣ ӯро аз майдон гирифт ва ҳатто танаффусро интизор нашуд. дар ҳақиқат дастоварди нодир, 3 автогол бо пои рост, бо сар ва бо пои чап. албатта рӯзҳои баъд ба сари ҳама меоянд, вале ин антидастоварди Мурро ба фикрам дигар ҳеҷ кас такрор намекунад, рости агар барқасд ин корро накунад. дар финали ҷоми миллатҳои Африқо байни мунтахабҳои Миср ва Сенегал бо иштироки Муҳаммад Салоҳ ҳодисаи аҷибе рух дод. дар яке аз ҳолатҳо довар қоидавайронкуниро мушоҳида кард ва ба мисриҳо нагузошт ки ба ҳамла раванд. дар ин вақт Салоҳ бо довар баҳсро оғоз кард. довар Салоҳро ором мекард, вале ҳамлагар намехост хомӯш истад. дар ин вақт довар пуштак ва кортро тарафи Салоҳ дароз карда ба Муҳаммад ишора кард ки агар қарораш ба ӯ писанд набошад, бигзор худаш бозиро доварӣ кунад. пас аз ин Салоҳ ором шуд ва баҳс бо ҳамин хотима ёфт. пеш аз он ки ба Аякс ҷоизаи чемпиониро диҳанд, ҳимоятгари даста Дейли Блинд хост онро биқапад. дар натиҷа ҷоиза ба замин афтид. вокуниши Блинд ба ин рӯйдод хело хандовар аст. шумо танҳо ба симои ӯ нигаред. хушбахтона ҷоиза зарар надид. Дейли бо ханда ҷоизаро ба ҷояш гузошт. тақрибан ҳамин гуна ҳодиса бо Абамеянг рух дод. он рӯз Арсенал 14-ум ҷоми Англияро ба даст овард, вале дар маросими тақдими ҷоиза Пьер-Эмерик Абамеянг натавонист онро дар даст нигоҳ дорад ва ҷоиза ба замин афтид. қисми поёнии ҷом канда шуд. хушбахтона он оҳанрабо буд ва бозингарон зуд дурусташ карданд, вале бозингарони Зенит Санкт-Петербург дар ҳақиқат ҷоизаро шикаста буданд. ҷоизаи ҷоми Россия мисли оина буд ва вақте ба замин афтид, қисми болоияш пора гардид, вале ба ин нигоҳ накарда бозингарон гӯё ҳеҷ чиз нашуда бошад, ҷомро гирифта ғалабаро ҷашн мегирифтанд. дар бозии чемпионшип як ҳодисаи аҷибе бо иштироки кормандони майдон рух дод. дар вақти ҳамлаи меҳмонон ин корманд дар майдон як ашёро мушоҳида кард ва рӯйрост рафта онро гирифт то аз майдон берун партояд. ҳеҷ гап намешуд агар ин дар вақти ҳамла рух намедод. албатта довар дарҳол рафти бозиро манъ кард. ана корманди майдон бошад, гӯё ҳеҷ чиз нашуда бошад, оромона кори худро анҷом дода ба ҷои худ баргашт. ин лаҳза бошад соли 2013 тамоми ҷомеаи футболиро ба ҳайрат овард. дар яке аз рақобатҳои ҷоми Бразилия ҳамлагар аз масофаи наздик зарба зад, вале ногаҳон як нафари ношинос сейв анҷом дод ва баъдан тӯбро аз назди дарвозаи худ дур кард, тавре ки маълум шуд ин наҷотдиҳанда массажисти даста будааст. пас аз ин ҳодиса рақибон аз пушти ӯ давиданд то барои амалаш ҷазо диҳанд, вале ӯ тавонист гурезад. ҷолибаш он аст ки ин бозӣ бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расид ва аз рӯи ҳисоби умумӣ маҳз дастаи ҳамон массажист ба даври навбатӣ роҳ ёфт. моҳи феврали соли 2022 Кристиан Эриксен пас аз даҳшате ки бо ӯ дар Евро рух дода буд, дубора ба майдон баргашт. ҳоло як ҳодисаи ҷолиберо бо иштироки Эриксен ва Брендан Уилямс нақл мекунем. дар дақиқаи 39-уми бозӣ Уилямс ва Эриксен барои тӯб мубориза мебурданд ки дар натиҷа Кристиан рақиби худро ба замин афтонид. Уилямс ҳангоми афтидан надид ки ӯро кӣ ба замин афтонд ва хело ғазабнок буду, ҳатто аз футболкаи ӯ қапид. аммо вақте дид ки ин Эриксен аст, дарҳол табассум карда ӯро ба оғӯш гирифт.
моҳи декабри соли 2001 мухлисони футбол дар иҷрои футболбозони Копенгаген шоҳиди голи зебое гаштанд. Пас аз зарбаи дарвозабон ҳамдастҳои ӯ нагузоштанд ки туп ба замин расад ва бо сар байниам партоф мекарданд. Ана дар охир бошад, боз ҳам туп ҳоло ба замин нарасида, онро ҳамлагар бо як зарбаи зебо дохили дарвозаи рақиб намуд. ҷолибаш он аст ки ин ҳамлагар бо пои чап бозӣ мекард, вале ин зарбаро бо пои рост зад. дар ин ҳолат бошад, гол задан дар тақдири сурхпӯшон набудааст. шумо танҳо ба ин ҳолат нигаред. бешарҳ. соли 2016 дар рафти евро футболбозони мунтахаби Португалия пеш аз бозӣ дар як боғ сайругашт мекарданд. дар ин вақт ба журналистон иҷозат нест ки назди бозингарон оянд, вале ба ин нигоҳ накарда як журналист назди Роналдо омад ва оиди бозӣ дар пеш буда савол дод. Криштиану чунон ғазабнок буд ки микрофонро гирифта ба ҳавз партофт. тавре ки маълум шуд, мушкилӣ дар савол набудааст, балки дар нашрияи CM будааст, зеро онҳо оиди ҳаёти шахсии Роналду маълумотҳои зиёдро нашр мекарданд. аз ин хотир Роналду хост қасдашро гирад. дар натиҷа кормандони боғ микрофонро аз ҳавз гирифтанд ва онро дар ауксион бо нархи хело гарон фурӯхтанд. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.